салом алайкум дӯстои азиз, бародарои гиромӣ ва хоҳарои арҷманд. дар як мавзӯи муҳим кӯшиш мекунам фикрҳои худамро барои шумо барасонам ва ҳар чӣ назар ва фикре ки шумо дорем, албатта манам интизорам ва қабул мекунам дар ин мавзӯъ. Ва барои ман бисёр муҳим аст ман бифаҳмам ки андешаи дигарҳо дар ин мавзӯъ чӣ аст, дигарҳо чӣ фикр мекунанд. аз рӯзе ки ҳамин тиктоку ҳамин чизҳоро кушодем, рости гап шабакаҳои иҷтимоиро бигем, тиктоку, инстаграму, ютубу, фейсбук, хоб ин чор фазо ё ин ки чор ҷои чор шабакае ки аз ҳама бештар истифода мешавад. Хоб дигар чизҳошам шояд бошад, вале он қадар ба фикрам маъруф нестанд. ниҳоят маъруфтар ҳамино ҳастанд ки бештар истифода мешавад. хоб дар прямои эфирҳое ки мисол ҳаст дар ҳамин тикток ва дар инстаграм, махсусан дар тикток ва инстаграм ки баъдан ҳамин прямои эфирҳоро ба як навъи сабташ мекунанд, хоб гирифта дар фейсбук ҳам мемонанд ва дар ютуб ҳам мемонанд. медорем мебинем киҳо духтарҳо, хоҳарҳои мову шумо ҳастанд, занҳое ки ҳаст аз ҷомеаи мову шумо ҳастанд, бо забони тоҷикӣ гап мезананд ва дар рафти гапҳошон иншоаллоҳ бисмиллоҳ ва алҳамдулиллоҳ аст. хоб яъне маълум аст ки онҳо худашонро мусулмон медонанд. сари лич намедонам 700 намуд краска рангу бор бо як бачаи бегона дар онҷо суҳбат дорад, дар прямаи эфираш дар бараш истодааст. дар бари шумо фақат шавҳари шумо ҳақ дора истояд, падари шумо ҳақ дора ки мисол дар онҷо бошад, бародари шумо, фарзанди шумо, писартон. деги ба ғайри ӯ баъд мебинем ки дар ҳамон ваёшон прямаи эфирошон дар суҳбатошон ҷавонои беговнаву номаҳрам қатъшон. дигар аз гуфтугузори занҳо мегузарем, вале ба бародарое ки мебинем дар ҳамон прямаи эфирҳо аксариятшон мебинем, бовар кунед ришҳошон намедонам то имаи зери нофшон меравад баъзеҳошон. пасти намезеба ҳамватано семияи ман ҳама каса нарад бинаме ҳазор раҳмат шери аллоҳ. охи ман ана гапат надорум ки буди балаболи накун. ина ман аҳамият наметонам. ҳазор раҳмат ами кадомитон гапи бад мегин ми бахилӣ дар ман дорен. аллоҳ дамесупорам, аллоҳ ҷазои шуморо бита. бачаё чаҷоно гапат надорум. бейна ака ки буд исмоил ҳазор раҳмат шери аллоҳ. просто тоҷико ҳамватони ҳастад 50 ҳамин қадар як ваҷаб риш дорад. бисёр бачаҳои зебо нуронӣ дар ҳамон прямои эфирҳо бо ҳамон хоҳарҳо чӣ кор мекунанд? гузашта аз ин бо духтарҳое ки ғайридин ҳастанд, дигар миллатҳо ҳастанд. ман намедонам шумо аз киҷои ин гуна фаҳмишу фатвоҳову чизҳоро ба даст меоред ки риша ки мондед бо ҳар коре ки даст мезанӣ яъне ки ҷоиз аст. прямои эфир дарои бо хоҳарҳои бегонаву номаҳрам суҳбат кунед ва бо занҳое ки аз дигар давлатҳову миллатҳо ҳастанд. варги як гурӯҳи аз бисёре аз он бародарое ки дар ин суҳбатҳо ҳастанд, мебинед ҳамин муҳоҷирҳо ҳастанд. ҳамин муҳоҷирҳо меоед дар ин ҷо дар муҳоҷират фикр мекунед ки мисол барои шумо дига ҳама чиз иҷозат аст. охи ки юсуф, ҳазрати юсуф алайҳиссалом ки рафт ҳиҷрат рафт, хоб аз канъон ба миср рафт. бибинед ки аллоҳ дар ҳамон сураи юсуф ҳам агар ки ишораҳои ҳаст мекунад, достони ҳазрати юсуф метавонад намунаи барои шумо бошад ки вақте ки меравад ва дар қаср зулайхоро ба фаҳшо ва зино даъват мекунад, мегрезад. вале шумо охи дидаву дониста ки дар ҳиҷрат ҳастем ва як мақоми ҳазрати юсуф аст ин муҳоҷирӣ. хоб шумо дидаву дониста худатонро дар ҳамон зино дар ҳамон фаҳшо дохил карда истодед. ман ҳам медонам нанги номус ва виҷдон ва ғайрату шуҷоати шумо бачаҳо ки ҷо шудагӣ аст. як зарраи аз худо агар ки наметарсед, фикр кунед чӣ кор карда истодед. агар хоҳару модару зану духтари худи шумо бошад дар ҳамон ҷо, шумо чӣ кор мекардед? ва дар ҷои шумо як нафар бегонаи дигар ки ҳар 15 дақиқа пас як нафар иваз шудан мегирад дар он ҷо.
این همون میبخشد مالکیت جمعیتی که آن دختر در اونجا کردن شما خواهر کسی را انتظار باشن که دختر و خواهر و یا مادر و یا همسر شما همین گونه مالکیت جمعیتی میشه. مالکیت جمعیتی را الکی من فکر میکنم که شما فهمیدید چی است. و زنهایی که خدا اگر هدایتشون کنه و من دوست میدارم که هدایتشون کنه و برگردن از اینا در قد کوچه ها که میدیدیم امروز همین افیرها پر شدن همون کنن. خواهرها حجاب ای سر میکنن و فکر میکنن که هر کاری کنن درست است، با هر کسی صحبت کنن درست است. این مردم کجا شده غیرت من گناموس شما؟ بعد روزی که زنگیر میشه، روزی که شب حرکت میشه، بعد ناله و گریه و فریاد نام چندین ماه دوام میکنه که یا زن خوب پیدا نمیکنیم و اینکه دخترهاش میگن که یک بچه خوب نمیآید واسه خالی، اصلا یک کس نمیاد واسه خالی، کسی میاد میبینه دختر اینترنت نگرده میره. الله پیش راه محکم میکنه وقتی که این کارها را میکنی. خدا از امروز آینده خودتون اگر فکر میکنید، امروز آینده فرزندهاتون فکر کنید، اون نزدیک و پیوندها خواهرهای خودتون، مادرهاتون، همسرهاتون فکر کنید. سوال جواب خیلی وزنین داره و فکر نکنید با یک ریش ماندن و یک حجاب پوشیدن و بعد پریومه افیر برآمدن هر نغمه و هر کاری فچ و لچ کردن ثواب است، هیچ گناهی نداره. امیدوارم که درک میکنید و این سخنها حداقل به 10 نفر اگر تاثیر برساند من خیلی خوشحال خوشبختم. الله کنه که ما در این راه استوار باشیم و از کل فحشا و بدیها دور باشیم. خدا نگهبانتون باشد. السلام علیکم و رحمت الله. اسمت الله میرزا.